اگر دنیا проблема داشته باشه، سلامتی نداشته باشه، همین проблема ها یک طرف میروند و یک проблема میمونه. این هم باشه سلامتی. شخصانی که ای 16 فеврал تا 1 март ай компанияи Faberlic 499 рубл و یا 65-70 сомон да харидорӣ мекунанд, сари ҳар як харидшон виртуальная карточка дода мешавад ва ин шахсҳо метавонанд ки дар розыгрыши компания иштирок кунанд. Тӯҳфаҳо медонед чиянд? Главный приз ин 1 миллион рубл. И пулкати любой проблематона метавонед ки ҳал кунед. болои 5 беговая дорожка, соати умни ки дили моро месанҷа, давлени моро месанҷа, пулси моро месанҷа, ҳама вақт ай саломати моя бохабар карда мемонам. 1000 намуд бокс, яъне ки наборе ки чиста барои вазни зиёдатиро партофтан, саломатиро нигоҳ доштан аз тарафи компания шумо тӯҳфа мегиред. гарантирований подарок нест. И розыгрыша фаромӯш намекунем. барои ҳамин қадр чанд қайки номтон бисёр нависта шава, ҳамон қадар шанс барои бурд зиёд мешава. барои ҳаматон муваффақият.